ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Дӯстони азиз, умедворам ки ҳама каса хубу тансиҳат ҳастед. Мо имрӯз рӯзи 2 май аст, рӯзи якшанбе, дар складҳои ширкати Русмостранс қарор дорем ва ин борҳое ки шумо мебинед, худо хоста бошад, имрӯз инҳоро мо упаковка кардастем ба 100 нафар модари тоҷик ки бешавҳар ҳастанд, кӯдакҳои хурд доранд, худашон мехӯронанд, азоб мекашанд, ба онҳо бурда мерасонем. Дар ин наборҳое ки мо барои як модар равон мекунем тақрибан 30 кило ҳаст. Барои як модар тақрибан 31 кило бор будааст. Дар инҷо мебинем ки чиё ҳастанд. Дар инҷа масалан 5 кило шакар аст, 5 кило биринҷ аст, 5 кило макарон аст, орд ҳаст. Баъдан ин чизо ҳастанд ки барои як оила ҳамин чиз равон карда мешавад. Худо хоҳад. Соли гузашта дар қабати инҳо буд 5 кило картошка, 5 кило пиёз, 5 кило сабзӣ, 5 кило гречка буд соли гузашта. Ин сол ин чизҳоро гирифтем, чунки он қадар сахти бад мисли соли гузашта ташвиши бад нест, ки карантин он сол безеб бад буд. Ҳаминашам беҳтар аст. 31 килои барои 100 нафар модари тоҷик. Мо 100 нафар гуфтагӣ ҳастем, тақрибан барои 150 модар мо бор харидагем, чунки маълум аст ки баъдан муроҷиат мекунанд, дигар намедонед ки бо онҳо чӣ хел кӯмаки худро бирасонед. Мана дар иҷа дар платформа бачаҳо бироварда мондастиянд. Ҳар як мошин мана таксиҳо омадагӣ кӯмак кардастанд. Худованд баракатшон ки бачаҳора ҳам хел рости ҳар як мошинда хӯрокҳо местанд. Дар як мошин барои 5 оила бор карда мешавад. бачаҳо бурда дар хонаҳошон барои модари мо тақсим мекунанд. Як бор бинем чӣ хел мондастанд бачаҳо. Дӯстои азиз, такрор ҳам шавад, бори дигар мегӯям ки мақсади мо аз ин худнамоӣ нест. Мақсад ин аст ки ҳамин шумо ҳамин корҳоро дида, завқ карда дар дигар шаҳрҳо шумо ҳам ташкил кунед. Мо вақте ки эълон кардем ки фақат Москвавский област зурамон мерасад, аз дигар шаҳрҳо, аз Казан, аз Питер, аз дигар ҷоҳо бисёр модарҳо буданд ки хоҳиш карданд ки ба онҳо ҳам кӯмак кунем, вале мутаассифона ин боре ки мо равон мекунем то Питер агар такси заказ кунӣ одаки пул равон кунӣ хубай боре вай модара. Ино бори ҳамин аст ки бачаҳо дида завқ карда, бизнесменҳо бисёр ҳастанд ки якуму дуюму сеюму чоруму ужин мекунен. Ҳамонро якуму дуюмаш ба фикри ман дастаташ не. Сеюму чорумша барои модарои мо, барои бисёри додаракҳои мо ки хурдсол ҳастанд, бепадар ҳастанд, дар инҷо бо модаршон азоб мекашанд, шиками онҳоро ҳам бояд мо фикр кунем. Барои ҳамин дӯстои азиз, ин намоиш нест, ин барои дигарон ибрат шавад гуфта мо ҳамин хел нишон метиҳем дӯстои азиз. Hafta 10 burcu Zagdo'da. Kayan Boris, kor faqat imzomoni ha. Zangsh mezanid nemiشه adres. خودو دنیگاه خود با خوندن میگیرم اگر هم طرف باشه اول 5 تا شده یو برسی را میگیره یو نیست برسی بوده بچه گوز میاد دستش شان تقسیم شده بود سلام سلام میره چون کوزمین کی بچات میشه دوستای عزیز خیلی می‌بینیم بچه‌ها خدمت کرده‌اند. این همه بچه‌ای که امی یز و نوک خطی جمع می‌شوند. الله همه یارو برکت بده که نمی‌و به پول نه بنزین نه یگون چی. پروست آماده خدمت کرده‌اند. الله همشون برکت یا بچه‌ها را. این خیلی بار می‌کنیم. 5 تایی 6 تایی بار کرده‌ایم. یا آدرسشون دور ای تایم برام میرسونن که خودش وقتی افطار می‌شود. ان شاء الله همش ثواب می‌گیرن. این باید بردن تکرار شو میگم برای مادرهایی که به شوهرن و فرزندای خودشون تربیت کرده‌اند عذاب کشیده‌اند برای همون را برده‌ایم. اینا خیلی بچه‌ها یک پارتیا میروه باز زیادی میکنن ماشین راه تا بعضشون اومده‌اند با نوشا خود بار بکنیم و
дуо кунем барои хизматмекардагӣ ё барои хайрмекардагӣ. иншааллоҳ мо дар ниятумон ҳастае ки бо коромона давом додам бигирем. На танҳо барои модарҳо, барои масҷидҳо бурдем, якчанд масҷидҳо дар хӯрокҳо ёрдам кардем, якчанд зиндонҳо ёрдам кардем. барои ҳамин хотир бачаҳо шумо метавонед ки модарҳо ҳаст дар дигар шаҳрҳо, масҷидҳо ҳаст дар дигар шаҳрҳо, зиндонҳо ҳаст дар дигар шаҳрҳо. моҳи рамазон аст, кӯмак кунед, ҳақтон дуо мекунанд, моҳи аҷру савоб ҷамъкунӣ. дӯстои азиз, худованд нигаҳбонтон боша. Амия мошини хидмат муайна шакл мера яка тамом алло нигабон гап нест. ҳазор рамад бартан, ҳазор рамад ака гап нест. майлш иншаллоҳ ака гап нест ака, ҳазор рамад Машина расной ки бонга биам. обязательно гап нест ака, зинда бошӣ. туғури шида кун ака ягон кас навардошт охида ба зангу мизан хай майлаш рои сафед ака ҳазор раҳмат, худо нигабонад. борка дихтам тамом. чанд оила шидаи шумо? машаллоҳ. сета чорта панҷта машаллоҳ 100%. Фақат баланд шуд. Шолкоска ман хард задам окай шумо. ай хид шолкоскиро погиза хат задан ака ҳамаша. Менависам кунҷа. ай сар месозия ку хайра. Ҳам номераш ҳамҷа нигоҳ кунед. Кадом ҳафта 10 бор занг доданд. дӯстои азиз, хеле ки мебинем ягон мошин намонд. бо роҳам ай платформа тамом шид, ҳама рафт. фақат даиҷа мондак ма, Муборизҷон ва акаи Умед. ҳамаи шуморо худованд нигаҳбон боша. бо худо насиб кардагӣ боша. иншоаллоҳ ҳафтаи оянда хеле ният дорем. ҳафтаи оянда рӯзи якшанбе, яъне ба ғайр аз ин бо як 3-4 турмои дигар зиндонҳо ҳастай бошам тақсим мекунем. бо фикр мекунем баъд ягон план дига мекашем дар оянда. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Хай блогер чӣ хоҳиш мекунад? Дар зери видео лайк монед, видеоро паделиста кунед. Зинда бошед.